ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар гардиши фабрика ноҳияи Рӯдакида қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи Моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. дар ин ҷо ҷои канечкаи маршруткаҳо, медколлеҷ ва худи хонаи фурӯши имрӯзамон. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 8 ошшона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар дуюм ошшонаш ҷойгир мебошад. Манамин подъезд ва худи хона. ду хонага мебошад бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар дуюм ошшонаи бинои новостройка. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз ошхона шурӯъ мекунем. хона тамошобинони гиромӣ таъмири нав дорад ва баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хона хонаи нав мебошад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар гардиши фабрика қарор дорад. ноҳияи Рӯдакӣ дар наздикияш ҳама чизҳои даркорӣ ҷойгир мебошанд, аз ҷумла мактаб, садик, масҷид, бозорча. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки гуфтем, ду хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ мебошад ва дар дуюм ошшона ҷойгир аст. дӯстони азиз, бениҳоят ошшонаи хуб мебошад. худи бино аз 8 ошшона иборат аст. ва ин санузел, яъне ҳоҷатхонаву ҳаммом. ин ҷо барои умуварник, барои мошини ҷомашӯӣ мебошад. хона бо барқ ва об таъмин аст. нархи хона бошад 290 000 сомонӣ. боз камтар савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, фурсати хубро аз даст надиҳед. хонаи арзон дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ таъмири нав дорад. ду хонага. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.